салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. ҳафтаи гузашта воқеан майдони варзиши ҷаҳон гарм буд. Интригаи рақобатҳо чӣ дар майдони футболу чӣ дар ринги бокс хоса буд. аввал аз бозии Барселона шурӯъ мекунем, чун як ҳафта пеш онҳо ба садри ҷадвал баромаданд ва қарор аст ин мавқеъро то охири мусобиқа нигоҳ доранд. аммо барои ин кор барои каталониҳо иҷозаи ду даста лозим аст. оё инро Реал ва Атлетико мехоҳанд ё на, саволи вақт аст. вале далели муҳим ин аст ки ҳоло Барса лидерии ҷадвали Ла Лигаро бар зимма дорад. ягон кас ягон гап дорад. дар асл каталониҳо Лас Палмасро нодида гирифтанд ва дар қисми аввал андаке азият ҳам кашиданд. билохира Дани Олмои ба қавле проблемавӣ ҳисоби бозиро дар қисми дуюми рақобат кушод ва ҳамин тавр қариб то охирин сонияҳои бозӣ дигар гол нашуд. голи Олморо мухлисони ин даста хело мунтазир буданд. ӯ аз моҳи ноябр инсу дигар гол назада буд. як замон ҳатто ӯро иҷозат надода буданд ки ба майдон барояд. ҳамакнун марҳамат, голи аввали Олмо ҳамчун голи ғалабаовари Барселона бар Лас Палмас унвон дода шуд. ҳарчанд Ферран Торрес пеш аз ҳуштаки охирини довар ба задани голи дуюм даст ёфт. дар ниҳоят Барселона бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард ва лидери ҷадвали Ла Лига боқӣ монд. фикр мекунам ду дастаи бузурги Испания чемпионии Ла Лига ва Лигаи чемпионҳоро миёни худ тақсим карданд. гап сари Барселона ва Атлетико Мадрид меравад. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол ба телеграм-канали дар комментария закрепит кардаи ман даромада силкаи гузоштаи моро пахш намоед. бо промокод 1x Фирдавс регистратсия намоед ва дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ маблағ кор карданро доред. дирӯз президенти Ла Лига Хавиер Тебас дар нишасти матбуотӣ аз болои дастаи Реал Мадрид шикояти бисёр кард. ба андешаи ӯ Реал Мадрид оҳиста оҳиста ба дастае табдил меёбад ки футболи испаниро идора мекунад. Хавиер Тебас гуфтааст ки Реал ба як бошгоҳи шиканҷашав табдил ёфтааст ки ҳамеша аз чизе норозӣ аст ва ҳамеша аз чизе шикоят мекунад. онҳо ин рӯзи истироҳат аз чизе шикоят мекунанд ва ҳафтаи оянда мебинӣ ки боз нола доранд. он гунаҳе шикоят мекунанд ки гӯё ҳамаи мо муқобили ин даста кор мекунем. футболи Перес мардумро фиреб дода истодааст. он футболи олигархӣ ва футбол танҳо барои сарватмандон гардидааст. рӯзҳои охир мо чандин фурсатҳои баҳсбарангез бо доварон доштем, аммо телевизиони Реалро тамошо мекунӣ, онҳо тамоман иттилои дигарро пахш мекунанд. ман зиёде аз мухлисони Мадридро мешиносам ки ба хулосаҳои ин даста розӣ нестанд, гуфтааст Хавиер Тебас. чанде пеш дастаи мадридӣ бар кумитаи доварон аз як фурсати баҳсбарангез дар бозӣ муқобили Испаниол шикоят бурда буд. аз ин рӯ Хавиер Тебас ҷомеаи футболи Испанияро барои маҷбур кардани Реал ба худдорӣ даъват дорад. онҳо мегӯянд Реал бояд дигар бар муқобили доварон шикоят набарад. ба фикрам миёни Реал ва доварон чӣ нофаҳмие ҳаст? то чанд соли пеш ҳамдигарфаҳмиҳо хеле хуб буд. дарвозабонҳои беҳтаринро дар футболи муосир аз рӯи омори сар надодани гол беҳтарин мешуморанд. масалан қаблан дар бисёри ҳолатҳо шумораи сейвҳо ва дар лаҳзаҳои ҳассос муҳим будани дарвозабонро ба назар намегирифтанд. акнун фактори асосии интихоб намудани дарвозабон ин бидуни гол ҷамъбаст кардани бозӣ мебошад. дарвозабони дастаи Бёрнли Ҷеймс Траффорд 12 бозии пайдарпай мешавад дар чемпионшип дарвозаи худро бидуни гол нигоҳ медорад. ин дуввумин тӯлонитарин серия дар таърихи 4 лигаи беҳтарини Англия мебошад. дар 12 бозӣ ягон дастаи чемпионшип ба дарвозаи ин дарвозабон гол задан натавонист. қаблан ин рекорд дар Англия ба Эдвин ван дер Сар аз Манчестер Юнайтед дар мавсими 2008-9 тааллуқ дошт ки дар он мавсим нидерландӣ дар 14 бозии премер-лига дарвозаи худро бегол нигоҳ дошта буд. ҳоло расонаҳои хабарии англисӣ ин дарвозабонро ба сифати пеш аз пода чанг андохтан ба ину он даста интиқол медиҳанд, вале дониста монед ки ҳатман дар авзанаи трансфери тобистона дари хонаи Траффорд аз ғояти тақтақи муштариён ҳатман мешиканад.
дар олами бокс бузургтарин маросиме ки барпо шуди реванши ду боксчии ҳоли ҳозир пурсарусадотарин Артур Бетербиев ва Дмитрий Бивол буд. гап сар ин аст ки дар чанд соли охир дар олами бокс ровиҳои ринги ҷаҳонӣ касеро бо нишондодҳои рекордӣ ба мисоли ҳардуи онҳо муаррифӣ намекард. то охирии аввал мучзанони вазни нимсангин ягон бохт дар омори худ надоштанд. 20 ғалаба аз Артур Бетербиев буд ва 23 ғалабаи тоза аз Дмитрий Бивол ки оҳиста оҳиста мафияи ташкилотҳои бузурги бокси ҷаҳонӣ ҳардуи онҳоро рӯбарӯи ҳам қарор доданд. акнун дар омори ду мучзани беҳамтои вазни нимаи сангин яктои доғи сиёҳе пайдо шуд ки ин бо шарофати ду бархурди чанд моҳи охир миёни онҳо ба вуҷуд омад. моҳи октябр Артур Бетербиев дар рақобати аввал ғолиб омада буд ва акнун бо гузораи 4 моҳ Дмитрий Бивол ин унвонро баргардонид. Артур Бетербиев баъди бохт чунин изҳори назар кард ки ягон баҳона надорам, ғолибияти ҳалол буд ва бар Бивол онро табрик мекунам. Дмитрий Бивол дар таърихи бокси Россия сеюмин нафаре аст ки унвони қаҳрамони мутлақи ҷаҳонро ба даст меорад. қаблан ба ин унвон Артур Бетербиев ва Константин Дзю ё худ Костя Дзю даст ёфта буд. Бетербиев мисле ки дар нишасти матбуотӣ ба рақобати сеюм ишора мекард ва мегуфт ки ин бархурди ҷавобиро ман тамоман намехостам, вале вақте ин кор шуд пас мехоҳам рақобати сеюм ташкил карда шавад. дар рақобати сеюм ба фикри шумо кӣ ғолиб меояд? муҳимтарин мавзӯи дигари ин ҳафта дидори дастаҳои Ливерпул ва Манчестер Сити буд. дигар дидед ки бечора Сити бозиҳоро бой медиҳад мавзӯи муҳимтарин шудааст. ҳар ҳафта бечораи Сити бо бозии муҳимтарин рӯбарӯ мешавад. Манчестер Сити дар бозии муқобили Ливерпул бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. ҳарчанд бояд даст рӯи сина гузошта иқрор шавем ки шаҳриҳо аз нигоҳи идораи бозӣ 10 сару гардан аз Ливерпул боло буданд. Гвардиола баъди ҷудо шудан аз ҳамсараш то ҳол ба худ наомадааст. шогирдони Арне Слот бо роҳбарии Муҳаммад Салоҳ дар майдон 3 гол заданд, вале голи охирини онҳо ҳисоб карда нашуд. Муҳаммад Салоҳ дар 39-мин бозии худ дар ин мавсим ба омори 50 даст ёфт. рақамҳои хеле зебо ки аз 30 гол ҷамъи 20 паси голӣ вобаста аст. яке аз муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани туби тиллоӣ баъд ҳамин хел аз Аврупо гуселаш хоҳанд кард. Гвардиолаи бечора 14-умин шикасти худро дар мавсими имсола ба қайд гирифт. Гвардиолае ки дар вақти шӯхӣ карда гӯем зинда буданаш Салоҳу Ливерпулро гапзанӣ намемонд. хулас новобаста аз оне ки Сити бозии идоракунандаи беҳтарин дошт, вале ба шикаст мувоҷеҳ гардид. шӯхӣ Реал Мадрид қариб 1 моҳ будааст ки дар Ла Лига ғалаба накардааст. ҳамакнун дар як бозии хеле муҳим муқобили Жирона Реал Мадрид ғалаба кард. аммо аз ғалабаи Реал дида голи Модричи пояш ба лаби гӯ расида муҳимтару зеботар буд. Реал бозиро ки идора мекард, вале голи Модрич дар синни 39 солагӣ ва онам аз масофаи дуро намешавад ягон хел танқид карда. бояд футболбозони ҷавон аз қабили Мбаппеу, Винисиусу, Родриву дигарҳо замин мекафид медаромаданд. Реал Мадрид бо шарофати голи зебои Модричу голи Винисиус Ҷуниор ҳисобро 2-0 карданд ва мавқеи дуюмро нигоҳ доштанд. онҳо фақат ба Барселона ишора намуданд ки мавқеи якумро ба осонӣ доданӣ нестанд. Барселона барои он ки ҳамчун лидер мусобиқаро хотима диҳад бояд азоб кашад ва арзанда рақобат намояд. холҳо баробар аст 54-54. фақат таносуби голҳо миллиард бар муқобили 1000 аст. ман мухлисони ҳарду тарафро намедонам чӣ мехоҳанд, вале барои ман ҳамин вазъият хеле писанд аст. то охири чемпионат бозиҳо рӯз то рӯз зур шудан мегирад. эълон ба мухлисони Реал Мадрид. як телеграм-канале аз ҳама калони махсус барои мухлисони Реал бо номи Мадридистас ТЖ аз мо имрӯз реклама харид. ман ба ӯ 500 обуначӣ ваъда додам. баъд яке гапҳо пасту баланд рафт, гуфт ки ака гапу дар патингат намегзарад. нахо аку гапи мо дар иқак мухлисони Реал нагзара бачаҳо. ман силкаша дар комментария закрепит мекунам. як шапалоқ шап кне хаб кунам бача. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.